салому алайкум ҳазрат, мо тоҷик бачаҳо дар Южни Корея кор мекунем. Гӯшт роӣ мекунанд, ба мо дар ҳамон гӯштҳо печат доранд, ба форсӣ ҳалол навиштагӣ ҳастанд ва навиштагӣ ҳаст ал-исломия. ҷавоб мегардонидед. Ва алайкум ассалом. Дар баъзе кишварҳо, дар кишварҳои Аврупо, баъзе мутахассисҳо ва баъзе шахсиятҳоро пурсон шудем, ки воқеан ҳалоле ки менависанд дурӯғ нест, ҳалол аст ва ҳамон муҳрҳои ҳалол аз назди баъзе гӯем ҷамоатҳои исломӣ дар ҳамон шаҳрҳо тасдиқ шудааст. Яъне омада ҳамон корхонае ки гӯшт забҳ мекунад, омада санҷида ҳастанд ва баъди санҷидан ба онҳо иҷозат доданд, ки бо номи ҳалол яъне ки забҳ кунед ва тавсия доданд. Ҳамин гуна агар яъне марказҳои исломӣ бошад дар Корея ва ҳамин навъи муҳрҳое ки ҳалол дорад тасдиқ кунанд, ки бале ҳамин аз назар гузаштааст, яъне метавонед аз ҳамин гӯштҳо хӯред, гуфта агар фатво диҳанд, тибқи фатвои онҳо амал карда мешавад. Лекин агар шубҳанок бошад, хуб аст ки мақсад аз он қассобҳое ки боварӣ дореду тибқи шариат забҳ мекунанд, аз онҳо хӯрдан аз шакку шубҳа берун мебароед. аллоҳу аълам.